Ассалому алайкум, бинандагони азиз. Барномаи «Назаре ба зиндагӣ» манзури шумост. Ин навбат мо тасмим гирифтем дар барнома аз қоидаҳои дурусти омода намудани маҳсулотҳои консервагӣ, муҳлати нигаҳдорӣ ва истеъмоли онҳо бигӯем. Барномаро тамошо кунед ва аз маълумоти лозима бебаҳра намонед. Гурӯҳи кории мо ба шаҳраки Палос равона шудем. Аз оилаи Шариповҳо дидан намудем. Бонуи оила, зани бениҳоят хоксору хушмуомила Ҷамилабегим Шарипова бо хурсандӣ моро пазируфт. Бо ҳамсараш Шарипов Комилҷон тӯли 30 сол зиндагӣ доранд. Соҳиби се фарзанд, домоду келинҳо ва набираҳо буда, оилаи солим бунёд намудаанд. Занҳои хонадон, бахусус Ҷамилабегим Шарипова, дар хона ҳамеша бо шуғле андармон аст. Зани фаъоли ҷамоат, ҳунарманди асил, гулпарвару боғпарвар Ҷамилабегим ҳамроҳи келинҳову духтараш бо ҳунари муҳрабофӣ ва сохтани бозичаҳои мулоим машғул мешаванд. Бо ин ҳунарҳо сазовори якчанд мукофоту ифтихорномаҳо гардидаанд. Хусру хуштоманам, ҳолиям мисол 80 гузаштагӣ хуштоманам, ҳолиям вай медӯзанд, чок медӯзанд ва ё ҳамин хел ваи чевар. Мо манин келинҳоям ҳамчун ҳунарманд ҳама мо ҳамин ваи худомо кади зиндагӣ худомои ба пеш мебарем. Беҳуда барои суҳбат оид ба мавзӯи интихоб намуда мо ин бонуро интихоб накардем. Дар рӯи ҳавлии Ҷамилабегим Шарипова дарахтони зиёде мавҷуданд. Ӯ барои захира намудани хӯрданиҳо барои фасли зимистон танҳо аз маҳсулоти боғу полизи худ истифода мебарад. Дар ҳақиқат, вақти наворгирӣ мо мушоҳида намудем, ки дарахтону рустаниҳои парвариш намудааш серҳосиланд ва ҳама намуди меваю сабзавотҳо рӯидаанд. Ҷамилабегим Шарипова вақти омода намудани маҳсулотҳои консервагӣ танҳо аз ҳосили дарахту рустаниҳои худаш парваридааш истифода мебарад. Мо ҳамин моҳи апрел аввал барги ток мебурод. Аз вақти мо барги ток буромдан ва банка сахт мекунем, барги ток мекунем, баъд ғӯрача, ғӯра сахт мекунем. Ин ваҳо ҳамаш хони худомонда ҳай. Июнба ака олуча, ҳама намуди мева себча мебурод, олуча, олу, ҳама ҳозир мана ҳама намуди тармева ҳаст, ҳама намуди тармева, ҳама намудаш сар карда мекунам. Ҳамаш якун то як 300, 200-та изофа ҳамихлак мешавад, 80-та, 100-та ҳама намуди компот мекунам. Ва занбӯруха якун ҳама вақт вақташ не, вай дар вақти ҳамун раъду барқ ҳамун одамои махсус мечиндагӣ ҳаянд. Занбӯруха вай када харида истода занбӯрух кадиям вай банка сахт мекунам. Ҳозир мани 5 дона кадик будем, 3 дона, 2 дона шуд, ака шуда истифода бурдим хел ваҳо ва хӯришҳо ва. Ҷамилабегим Шарипова барои мо дастурамале, ки худаш аз рӯи он хӯришу шарбатҳо омода менамояд, тавсия дод. Рӯғани меандозам, пиёз меандозам, пиёз меандозем, малача мекунам, бехи меандозам. Аввал гӯшт мепазам, гӯшт мепазам, пиёз кади ва гӯшт мепазам, нақс кади мепазам, сони бехи меандозам, болгар, буқла меандозам, баъд помидор, чесноку, помидору, сони бо кабутӣ меандозам. Лӯбиёи тар, свежи лӯбиё ҳайку, тараша вай када кун майдон мечиниму, ягон як коса боин, як косами, ду косами меандозам, ба нигоҳ карда, ҳаҷмаш нигоҳ карда меандозам ва як хӯроки як бомазза мезасони вай ба хай намакуш назм кунаму вай ду-се чунча шакара меандозам. Охираш ба як ҷӯшостагишанда кабутӣ меандозам, асосан кашничу укроп меандозам. 60 кило, 50 кило, 70 кило ангури тагобиек мегирам ва я сокаша мегирам ва дона мекунам, тоза мешӯем ва я манамин келинам кади ва я соковыжималка мегузаронем ва я веша обаша полный ҷудо мекунем, обаша алоҳида ҷудо карда истода ва я деги калонба меҷӯшонам, дегба ҷӯшонда ва я банка сахт мекунам. Вай камхунӣ ва ангури тагобия сокаш ҳамту меҷӯшам. Вай хел винош чи не, вай ширин, ширини баланд, ширини баланд мешавад. Ҷудоям сахт баланд мешавад. Ҳамона ним стакон, ним стакон дили наҳор ба келинон, бачаҳо мехӯранд. Вақти мисол ҳомиладорӣ, камхунӣ бисёр ку, ҳамин беҳад доруи дори як ба як ҷудоям, ҷудоям наз камхунӣ ва ангури тагобия, ҳамин сок обаша гирифта, сокаша ҷӯшонда, шарбатиша меҷӯшонам, метиям. Ҳамин хел мани невараҳо, бачаи ку мехӯранд, ҳамошон истеъмол мекунем. Шолтут бисёртар. Ин зани сарфакор барои худдорӣ намудан аз харҷи зиёд, барои манфиати оилааш дар зарфҳои шишагин ҳама намуди маҳсулотҳоро захира менамояд. Ҷуворимаккая дона када ва ҳам ту якбор ҳам ту меҷӯшонам ва ям бонкая буғ када истода кришкаоша ҷӯшонида бонкава ва ҷирмакка сахт мекунем. Барои ҳамин хӯришҳо, барои хӯрок, мисол замбӯруғ сахт мекунам, моҳӣ сахт мекунам, банкава моҳиҳо мекунам, вақти тирамова бо тушонкаям мекунем, мисол ҳаст гов кушим ва ҳамин албатта як 15-20 банкава тушонка мекунем. Хай гӯшти қавурдоғ бо дигар, тушонка бо дигар, ҳамаша маззаи худаша ҳар намуд када истифода мебарем. Майонезам мағоза бисёр намехарам. Ман худам майонеза худам тайёр мекунам ва тухма меандозам, сета тухма меандозам ва я миксер мекунам, наз ва ту вай мешавад, пенушта баланд мешавад. Сони вай ба вай якта лимона вайша сокаша месиқонам, оби лимонаю як ду чумчи калон меандозам вай када. Вай ба сони рӯғани салатовӣ, рӯғани салатовӣ ним литр секин кам кам миксер кардагинда вай се кам кам мерезам, вай вай мешавад. Майонези тайёр мешавад. Сета тухмба ним литр, ҳа, ним литр меандозам. Оиди маҳсулотҳои консервагӣ, ки барангезандаи бемориҳои сироятӣ мегардад, фикрҳои зиёде байни мардум вуҷуд дорад. Яке аз он бемории ҳасибак, яъне ботулизм мебошад, ки сабаб ва якчанд нишонаҳо дорад. Бо ин мақсад мо ба беморхонаи касалиҳои сирояткунандаи шаҳри Хуҷанд равон шудем. Оид ба мавзӯи барнома бо сартабиби беморхона Рустам Бӯрибоев ҳамсӯҳбат шудем. Худи бемории ҳасибак бо ибораи дигар ботулизм ном дорад. Инам ин беморие ки ҳангоми истеъмоли консервҳои худсохте ки дар шароити хона омода карда мешавад, баъди истеъмоли он ин беморӣ хуруҷ мегирад. Нишонаҳои аввали беморӣ ин худи номашам маълум ҳасибак, ин вайроншавии гӯем фурӯбарии ғизо, хасташавии овоз, душвории биниши дутоӣ. Ҳар як предметро бемор дуто дуто диданаш мумкин. Баъди истеъмоли гӯем баъди нӯшокӣ, нӯшидани об, обро нӯшида наметавонад. Ҳангоме ки обро менӯшад, аз биниш мешорад, поперхивание пайдо шуданаш мумкин. Овозашам хасташавии овоз, гунусавость голоса мегӯяд, овозашам нофаҳмо. Албатта қайдкунӣ зиёд, парто парто қайдкунӣ зиёд, дарди шикам, дарунравӣ низ мушоҳида карда мешавад. Фарқияти ин бемории ҳасибак аз дигар бемориҳои сироятӣ дар он аст ки ин ягона беморие ки ин ҳарорат баландӣ мушоҳида карда намешавад. Температура нехарактерна ҳамин бемории ботулизм таб намекунад бемор. Ин бемории ҳасибак аз одам ба одам намегузарад. Асосан роли муҳим бозӣ мекунад ин тозагӣ. Тозагӣ роли асосӣ мебозад. Тозагӣ, аҳамият ба тозагӣ ҳангоми омода намудани ин маводҳои консервонӣ дошта. Барои ин компота тайёр кардан аввал банкаро шушта Ва ҳам офтоб мекунам, ҳам чайнаба буғ мекунам, буғ карда нағз буғ мекунам, кришкаҳои меҷӯшонам. Баъд ина барои олӯи шолтут вай нашудан, амто хушро бутун бутун истоданаш оби ҷӯштагӣ ман ина меандозаму ва маҳсулотчи меандозем. Мана шолтут андохтам, ози мана олу, шакар, як пиёлаги шакар андохтам. Сони оби ҷӯштагӣ болуша меандозаму, сони кришкаи секин бо дастони тоза бошад вай када мемонаму, ва обаша андохта мемонда, сони сах мекунем. Сах мекунем. Ин шолтут кади компот, мураббо, мисол сокаша гифта сах мекунам. Мисол хай мо двои дарахти худомо шолтута обаша гифта, мисол ҷӯшонда сах мекунам, шолтута мураббо мекунам. Акун шолтутам ваи беҳад барои доругӣ, барои давление ва фишори хун, михлакова дору, камхунӣ ва дору ин. Албатта инҳоям манбаи витамин шуда метавонанд. Чӣ хеле ки гуфтем, агар санитарни қоидаҳои санитарӣ ба пуррагӣ риоя кардагӣ бошад, агар ягон хатар надорад. Барангезандаи бемориҳои сироятӣ ҳангоми масалан ба ҳарорати 100 градус ҷӯшонидан ба муддати 5 дақиқа мефавтад. Ё масалан дег беам ҷӯшонда истода ба пуррагӣ ҷӯшад, агар сони стерилни банкава гирифта мешавад, гирифтори бемории сироятӣ шуда метавонад дар ҳолати наҷӯшонидан. Ин албатта қоидаи бехатаришава риоя карда, бачаҳои наздик накарда, такун бачаҳо нақафат, ҳамин хел ва ҳоя тоза вай бурда истода, дастои мисол совункуди шушта, хай ҳамаша хушрӯ карда аввал тоза карда мешӯем, сони бо офтоб карда вай буғ карда истода, кришкаҳои нағз меҷӯшонем, як 15-20 минут меҷӯшад, сони гифта гифта ва оша маҳсулоташо андохта, мана ҳозир об ҷӯшид. Ҳамаи шарбатҳое ки гӯем аз меваҳо омода карда мешавад, хеле ки чанд бор мана қайд кардосем, бо риояи қоидаҳои санитарӣ гигиенӣ ҳам истеъмоли онҳо ҳам манбаи витамин мебошад, ҳам ба худи масунияти одам роли калон мебозад. Шолтута ҳамту ранги сурх овардагиш, айку ранг овардагиш, ҳамуна ва мечинем, тару тоза мечиниму, ҳамуна хушк карда, бол як ба сават ба газет мондем, якада хушк карда, ҳамуна қайла боин карда мемонем зимистон ба. Дарди гули, сулфа ва сони ангина ва асосан шолтути сурх ҳозир, мисол шолтути сурх свежий обдор будагиша, ҳамуна хӯрад агар ангина ва беҳад ваи фоидабахш. Ҳама чиз меъёр ва муҳлати худро дорад. Мо бояд онро риоя намоем ва аҳамияти ҷиддӣ диҳем, зеро дар акси ҳол хавфи ба беморӣ дучор шудан аз эҳтимол дур нест. Инҳои мисол метарсида ку инсол ба вай истифода бурдан ба ҳамун баъзе шай, мисол моҳӣ мекунам ку моҳи 6 моҳ декун аши моҳ ису истифода намебарам. Компотон ҳамин хелакун аввали баҳор ба нестаст ку вақти ғӯра ва зардолӣ ва компоти зардолигин, олучагин дили одам бо меҷӯд. Он консерваҳои худсохта ки дар шароити хона тайёр карда мешавад, гӯем ба муҳлати 3 маҳ, 4 маҳ, 5 маҳ то 6 моҳа истеъмол намоянд беҳтар. Дар любом дар ҳолате ки агар гӯем ҳазор санитарни состояние ба пуррагӣ риоя карда шудагӣ бошад ҳам, инҳо гӯем то 6 моҳ, 7 моҳ гӯем муҳлат дорад. Чӣ қадар ин муҳлаташ гӯем дарозтар шавад агар, инам метавонад сабаби пайдошавии бемории сироятӣ шуда. Муҳлати сахткардагиҳошон изофаха имсол мехӯранд, ин хел акун набояд ин хел вай кунанд, ҳамун муҳлаташ кади вай кунанд, бо албатта вай банкаҳои ҳамеша муҳлаташ моҳи март, март, апрел. Баъзе нафарон барои муҳлати дароз нигоҳ доштан ва намуди зебо гирифтани маҳсулотҳои консервагӣ ба он ҳар чизро илова менамоянд. Масалан, аз ҳабби аспирин истифода мебаранд. Дар ин бора фикри коршиносонро мешунавем. Мисол шундам ки ин аспирин меандохтиянд, мисол бодарингу барои вай нашудан. Не, ман мисол ваҳои хел баргои вайку хрен мисол меандозам, намак беҳамона мисол ман сахт мекунам. Ягон хел вай нест. Ин асосан ман фикр мекунам ки асосан ҳамин вай банки нағз ҷӯшонда стерилизовать мекунанд, нағзга худи банки стерилизовать карда истода, кришкаш кардӣ, ҳамун асосан рол боз мекунад, дига ҳамун. Сони маҳсулотҳое ки меандозед, мисол меҷӯшонед, як бор оби вайба секада мегирем, ҳамин хел бодарингаям барои ҳамин вай истодан, обаша мисол нормали то хунук шуданаша як бор хунук мешавад, сони дуюм обаша мегирам. Шундан ман ягон бор истифода бурдагим не ки аспирин, аспирин барои сахт бамбид намекардану, барои сахт нигоҳ доштан, барои ягон ман андохтагим не, хел намеандозам. Агар масалан аспирин таркибаш барои ҳамун свежий истоданаш ҳамин мақсад кард, агар гӯем омехта кардагӣ бошад, агар чӣ хеле ки гуфтем, ба он беморое ки бемориҳои вайроншавӣ таркиби хун мушоҳида карда мешавад, ба онҳо бемориҳои хун сабаби авҷгирии беморӣ шуда метавонанд. Умуман дар таркиби ҳамин маҳсулот омехта кардани доруҳо оё мумкин ин нодуруст мебошад? Албатта ин нодуруст мебошад. Ин албатта таркиби худи ҳамун консерваро низ вайрон карданаш мумкин. Албатта маҳсулотҳои фасли тобистон, ки аз онҳо барои захираи зимистон истифода мебарем, хеле серғизо буда, ҳар як меваю сабзавоти мо дар фасли сармо организмро бо витаминҳо таъмин менамоянд. Малиная бисёртар ман банкаам сахт мекунам, сони яхдоновиам нигоҳ медорам, ҳамту свежиша ваҳои махсус ҳай ҳозир, ваҳои зарфчаҳои махсус ҳай, ҳамаҳо анхта анхта сахт карда ва морозилкава аллакай ман якчанд вай мондагӣ шолтут вай малина ҳамин хелако карда мемонам, ваям як вай дарди гулӣ ва мисол таб мешавад, вай зуком мисол грипп мешавад, ҳамун вақтҳо чой карда мехӯрам. Сони бо мани ҳулба мегӯям, ҳулбаям ман ҳамту вая қайчи мекунам, хай ҳулбамоям ҳай мана камтар қайчи мекунаму вая шушта як бор сават бигазам, кушода мемонам, вай хушк мешавад, вая шикаст шикаста мани банкачои хе кофе ҳайку ҳамин халакова андохтам ё банкачои хе ҳамту худаш вайдорова сахт карда ҳамниам мемонам ва ё чой карда мехӯрем. Ҳама тарафа фоида дорад. Шарбати ҳамин анориам ваиша гифта, обаша гифта истода, обаша гифта ва ҷӯшонда сахт мекунем. Вай ҳамин хел акун ви беҳтарин вайде, чизи беҳтарин. Ҳамонам акун мисол ҳама намекунанд ко, вай осон де, анор мисол, ангур. Аксарият одам ҳозир камхун де, чу чизои натурални кам мехӯранд мекун. Мо фақат ҳамин ҳаракат мекунам ки чизои натурални на, табиӣ табиӣ чизои бисёртар истифода баранд, бисёртар чизои табиӣ хӯранд. На балки бемории ҳасибак, масалан дар умум бемориҳои сироятӣ албатта ин роли калон бозӣ мекунад, ин албатта пешгирӣ бемориҳои сироятӣ чӣ миқдор ба гӯем гигиенаи шахсӣ риоя кардан, чӣ миқдор ба тозагӣ риоя намудан, на балки ба тозагӣ, албатта ба тозагӣ гӯем гирду атроф низ роли муҳим мебозад. Ин сабаби камшавии бемории сироятӣ ин риоя кардани гигиенаи шахсӣ, ин боиси коҳишёбӣ, боиси камшавии бемории сироятӣ шуда метавонад. Қаҳрамони барнома Ҷамилабегим Шарипова худ ки зани дурандешу эҳтиёткор аст, ба ҷавонон тавсия дод, ки сариштакор бошанд. Ягон маърака кардид, ҳамто осон аст, ягон маърака кардид, ҳамун монд, ҳамун чиз монд, ҳамун чизо монд, ҳама ҳамун меваҳои ягоншо намепартоем, ҳамто мегирем, мегираму ҳар хел мисол ваҳо то ҳамун лимон вай мекунам, ҳамун ҳамаша яктагада бо компот мекунам, мисол мураббошо мисол мураббо мекунем, ягон чизаша мисол пӯчоқба намепартоем, мисол исроф накарда ҳамаша сахт мекунем. Ушкунча ҷӯшонам якта бонка сахт мешавад. Вақти харбуза бисёр харбуза мекушидам, харбузао качкидико мемонад ко чон кунем, шашат майда мекунаму ва мураббо мекунам. Рӯзғор ба албатта занҳо, роли занҳо калон, келинҳо ба духтарҳо мегӯянд, ки ҳамин чизҳоя ва исроф накарда ҳамошон ҷош кади истифода баранд. Ба ин бонуи ҳунар, зане ки дастони зебои офар дорад, тансиятии бардавом ва рӯзгори ҳамеша обод хоҳонем. Бигзор завқи эҷодаш ҳамеша дар талотум бошад. Маҳсулотҳои омодакардааш зеби дастурхону ҳаловат барои аҳли оила боқӣ бимонанд. Бинандагони азиз, ин буд барномаи имрӯзаи «Назаре ба зиндагӣ», ки манзури шумоён гардид. Зиндагӣ моро водор менамояд, ки дар ҳама ҳолат эҳтиёткор бошем. Риояи меъёр, қоидаҳои беҳдоштӣ ин ҳама амнияти саломатӣ аст. Ба ҳар як амалу нигоҳи худ бояд таваҷҷӯҳ диҳем. Хоҳони он ҳастем, ки назари ҳар як шахс ба зиндагӣ гуворову созанда бошад. Назари хайрхоҳи худро ба наҷобат ва зебогии зиндагӣ дӯзед. Хайр.